ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ, мардами муҳоҷир, ҳама каса хубен? Тинҷан ирӯз 26 август соли 2024 рости дастгирӣ беҳад бисёр шидестаи дӯстони азиз. Абр аст ки лайкҳоро зестен, подписатсия кестен. Мо ҳам баҳри шумо количествои хонаҳоро зиёд кардем. Мақсад ирӯза наворда 14 хонаву квартира навор кардагем. Бо диққат тамошо кунед. шумо дам заминаи мошини хонаҳу квартира ҳай чизе бошад дар WhatsApp 9997 рӯи кинед, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастем. аз тарафҳои Душанбе квартира ва хонаҳои заминӣ, аз Кулуб, аз Восе, аз Ҳисор, Ваҳдат, тарафҳои Регар, Восе, Кулуб, Ҳисор, Хуҷанд, Бухтар, хулас беҳад хонаҳои арзон баҳри шумо. Бо диққат тамошо кунед. Пабратски лайкҳоро бизанен, дар канал подписатсия кунен. Навора сар мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулуб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марамат занг зада бортонро равон кунед. Ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аввалин. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки равон кардан дар шаҳри Кулуб, кӯчаи хатти роҳ меганша, сехонага масоати 9 сотиха роӣ кардиян. 230 000 сомон меганша, боз муомилаи хубам дорад. инами хона се хонаи фасон 9 сотих масоат дорад. 230 000, 53 ахираш телефоношон дастӣ ёки 1818 WhatsApp занг занед. муомила ҳам дора, мега об свет дора, без проблема. наздикиша мактаб, магазин, садик, масҷид дорад. ремонтош замонавӣ, фундаменти баланд рехтагиай барои 4 комната. ина марамат дӯстон, худотон бо занг бизанен, чахчах кунен. маъқул боша ҳамин хонара ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занен, бо арзонтон мекунад. дӯстон, ремонти хона просто зури бад, фасон, кондитсионер, телевизор, обои, қулинои фасон, дарвозаи зур, гирди хона заборак, маҳкамак муомила кунем. дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шаҳри Ҳисор, деҳаи Баракат, 130 000 сум сена муомила дорад. инами хонача бояд дарҳол савдо карда шавад. об свет, 6 сотих масоат, 2 хона, масоати калон. рақамҳои дастӣ 889 ёки WhatsApp 8413 айноми канали мо занг занед. хона дорои кухнӣ, баня ва оғил, мактаб, мағоза, беморхона ҳамаш ҳастай. наздики ҳамин хонада қарор дорад. шаҳри Ҳисор, деҳаи Баракат. ҳуҷҷатошам мега 100% савдо мешавад. бо 130 000 муомила дорад. хонаи фурӯшӣ сеюм. бародари азиз, дӯстон лайкҳоро занен, дар канал подписатсия кунен. ҳамин чанд қад дастгирӣ зиёд шава, количествои хонаҳо зиёд мешава, арзоношо навортон мекунем. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар ноҳияи Данғара, деҳаи Меҳрувар, пеши Қайнамада қарор дорад. ана ҳамин хона бо лой бардоштиянша, 8 сотих масоати калон, 4 хона. телефоношон ахираш 8008 ёки WhatsApp 7272, WhatsApp-и Тоҷикистон 5931 метавонед занг занед. 8 сотих, 4 хона, 1 калидор, 2 хона ва калидор шикатур дорад. 2 хонаи дигар без ремонтай, дар тиреза мондагиай ҳуҷҷатҳо созай. чорумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ ноҳияи Данғара, ҷамоати Лаҳур, деҳаи Қайнамада қарор доштааст. ана ҳамин хонача 8 сотих масоат, 4 хона, 120 000 сомонӣ. ҳамин бачакҳои Данғара ҳаминҷа ҳастен. просто гарен дастгирӣ кестен. аудитория подписчикҳо бисёраш данғарагиҳо
ба ҳамун хотир мо ҳамин тарафҳо зиёдтар мондастем. ина марамат бачакҳои душанбе количествои комментария мехонем, зиёдтар аз куҷо боша ҳамҷа зиёдтар навор мекунем. касоне ки хона дорем, замин, мошин, квартира ранги ҳам бародар наворш кунен, видеои фасон кунен, роиш кунен, рекламаш мекунем. ин хонаҳо худо хоҳад топагара 5-6 донаш савдо мешавад. ҳар рӯза аз канали Савдо ТВ хонаҳо бисёр савдо мешавад. калидор, банияи дарунӣ, хона, коробка, нимш, хулас ҳамин хел маълумоти пурра занг занед. панҷумин, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат, як хона, масоати 6 сутиха, обсвет, ватсапшон 7964 дорад. айсадбарг то хонара маршруткаҳо меёранд. трасса ва қишлоқ 1 километр роҳай мега. ҳуҷҷатҳо ҳастай алиш ба Кемри ё Тойота мешавад. мактаб 1 километр дурай, яъне ки ба наздикӣ бояд мактабам шава, медпунктам бояд кунанд меган, нақшада ҳаст. деҳа нав обод шидастай навбинаҳо. маълумоти пурра дӯстон ватсапшон 7964 занг занен. фақат аз номи канали мо занг бизанем бача азиз. маълумоти пурраи хонада 7964 ватсапшонай муроҷиат кунед. шашумин, хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 7 километр, 400 000 сомон нарх. деэтажа, яккомната, яъне ки дар дуюм этаж. яккомната 42 метри квадратни. рақамҳои 67 67 дастӣ, 40 44 ватсап, наздикии мактаби 71, документу сатфоиза, обсвет постоянӣ, ремонт замонавӣ, ба доллар 36300 доллар, бо рубл 3 330 000 рубли русӣ бо савдо мешавад. ба тоҷикӣ 400 000 сомонӣ тоҷикӣ. маълумот пара ватсап 40 44 занг занед. агар ба шарте ки ҳамин навори мо бачо 500-600 та лайк бигира, ҳаракат мекунем качествои, яъне ки зурқати количествои комнатаҳо, хонаҳо зиёд шуда мешавад. яъне ки агар ба шарте ки дастгирӣ зиёдтар шавад, чӣ қадар дастгирӣ шавад, ҳамон қадар хонаҳо зиёд мешавад. нафарое ки моро тамошо мекунед, дар комментария ба пеш ҳамин лайкҳои бепул аз шумо ҳечи намеравад. лайкотона бизанем бача азиз. дар канали мо подписатсия кунед. мо дар беҳад хонаҳои арзон зиёд рой мекунанд. успеҳ мекунед, ягонташа ба қаб мекунед. ҳафтумин, хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастай 4 комната, масоати бениҳоят калони 8 сутиха, ҷамоати Худоё Раҷабов, ноҳияи Восида қарор дорад. 170 000 ҳамин састаяни бояд дарҳол савдо карда шавад. муомилаш қатъия. 4345 ватсапшон аз номи канали мо занг занед. гирди хона маҳкам, яъне ки агарот пони забор гирифтагӣ, хонаҳо шпаклёвка кардагӣ, потолок задагӣ. ин ҳамин састаяни хонаи фурӯшӣ, ноҳияи Восед, ҷамоати Худоё Раҷабов, деҳаи Осмонбика. маълумот бо телефон обсвет дора. ба мошинам алиш мешавад. алиши вариантҳои худотона ватсап мон 4345 да пешниҳод кунед. можад маъқул боша, алишам мекунем. ҳозирашна гуфтанд ки ба мошин хонара алиш када мешавад. 170 муомилаш қатъия дӯстон азиз. ҳаштумин, хонаи фурӯшие ки бачакҳо беҳад интизор буданд. бачакҳои Ваҳдат ҳамиҷа ҳастен. хушбаҳоли ҳаматон. хонаи фурӯшӣ 3 комната, масоати 8 сутихаи калон, шаҳраки Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 190 000 сомонӣ савдо дора. бо хонара ба кирпич вардоштиянд, булош маҳкам, таги дарвоза фасон кардагӣ, гирди хона барои забор бетон рехтагӣ тайёр, ҳавлӣ ҳавори хушрӯҳак. маълумоти пурра занг занед. 8 сутих замин, 3 хона, 1 калидор, дарвоза, яъне ки дарвоза дорад. хоб даруни хонаҳо 4x8 яташ, дигааш 5x4, калидор 2x4. хоб хонаи дароз 5x8, таҳхона, подвал, ошхона ва ҳамом дар даруни хона ҳастай. маълумоти бештар оиди хона
ватсап 8939 занг занед дӯстон азиз. Нӯҳамин хонаи фурӯшии имрӯза. Хонаи фурӯшии нӯҳум 4 комната масоати 10 сотиха шаҳри Турсунзода, Регар, Меҳргон 14 қарор дорад. Бо нархи 180,000 сомонӣ савдо карда мешавад. Бачакҳои азиз, нашоти нархи навои хонаҳо ватсапе ки мо барои реклама мондагем нанависен мода. Мисол ҳамин хона шаҳри Турсунзода, Меҳргон 4 ватсапшон ҳамин рақамҳои 555 555 096 ай ҳамин бародарай. ҳамиёда занг занен. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, Меҳргон 4 10 сотих замин 4 хона дар сари роҳ қарор дорад. Наздикии мактаб, духтурхона, магазин срочна фурӯхта мешавад бо нархи 180,000 сомонӣ муомилааш қатъияй. Масоати бениҳоят калон 4 комната кардагӣ занг занед дӯстон. Даҳамин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 3 комната масоати 3 сотиха шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Ортабуз. Рости ҳамин дастгирӣ рӯз то рӯз зиёд шидесай, шумораи подписчикҳо зиёд шидесай. мо ҳам ҳавасманд шида аз тамоми нуқтаҳои Тоҷикистон навор кардастем. иҷа ҳастай бачаҳое ки мақсад ай Ҳисор хонахар ҳастанд, моро ба медан тамошо мекунем. мо ҳам баҳри шумо мемонем. ё ки бачакҳои Ваҳдат, ё бачакҳои Ёвон, ё Қирғану Кулобу Восеву Қумсангиру Ҷайҳун, ё ки пацанакҳои Хуҷанд, Исфара, ё мардами Бадахшон. хулас ҳамашон ба медан ки Савдо ТВ кай хонаҳоро навор мекунад, мо тамошо кунем. ноумед нашен. худо хоҳад ай ҳамаи ҷо қариб мо хона мемонем. нашоти ҳамин хона 150,000 мегӯяд, рақамҳои 51 занг занед. маълумоти пурра хонаи зур срочна 150 та муомила дорад. 11ҳам хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ 3 комната масоати 3 сотиха ноҳияи Восе, тарафи Пажарка мега Световой, пеши Световойда қарор дорад. 195,000 сомон муомилааш қатъияй. ассалому алайкум мардами Восе мега. хонаам дар Восе зиндагӣ карда мешавад. медрои зиндагӣ мекунӣ. дар пеши Световой свет постоянӣ ҳастай ва обшам ҳастай. маълумоти пурра рақамҳои 41 аз номи канали мо Савдо ТВ занг занед. ҳамин састиянӣ кардан дар маҳкам шикатур кардагӣ, боло маҳкам, поймончик лесница кардагӣ, трезову маҳкам кардагӣ. касе ки мақсад мегира 195,000 сомонӣ муомилаи хубам дорад. даруни районда қарор дорад. маълумоти бештар худотон занг бизанен, маъқул ки боша ҳозир бирен бихарен дӯстони азиз. 12ҳам квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ бисёри бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кам-кам квартира ҳам навор кунем. ба ҳамон хотир мо ҳар як наворда 3 та 4 та квартира ҳам мемонем ки бачаҳо ба медан ки кай мепартояд квартирара. Дукомнатни квартира 11 этаж 54 метри квадратни чораҳаи Файзобод, шаҳри Ваҳдат. 195,000. ватсапшон 9053 дар сентри Ваҳдат, чораҳаи Файзобод, рӯпарӯи кумитаи налог. дар наздикиш супермаркети Ёвар, мактаб, бозор, беморхона, садик, ҳамаи маршруткаҳо аз наздаш мегузарад. хулас ҷояш беҳтарин. дом бучидагиай метавонӣ ремонта сар кунӣ. просто амиқа кардиян шикатур, монтаж, стяжка кардагӣ. видеои треза нигоҳ кунен. ай балкон мебинен, ҳамин даруни шаҳр хулас бачаҳо беҳтарин ҷо ана ҳамин квартира савдо карда мешавад. 13ҳам квартираи фурӯшии имрӯза. Квартираи фурӯшӣ 5 комната квартира 2 этажа 92 метри квадратни Душанбеда, тарафҳои Зарафшон. нархша тамошо кунен 850,000 сомонак. срочна хона дар Зарафшон назди бозорча, мактаб, садик 100 метр. ай хонаи брой 100 метр мезанӣ, дар садики мактаб мерасӣ. маршруткаҳои 8, 25, 28, 15, 47, 46 мегзара аз пеши ҳамин квартира.
ака камтар қиматай не ки ҳастай нафарое ки хели сенао увода ҳичи нестай. Правильно бача азиза. нафарое ҳастай ба хотири хонаҳои қимат тамошо мекунанд. мо ҳамаша ба назар мегирем дӯстон. Сауdo TV баъри шумо то вақте ки дар YouTube ҳастай хизмат мена. фаҳмидем бача азиз. ана ки касоне ки лайк намонден да таи лайк монем бачаҳо, я таи мешава оне ки ялёшинен ами да лайки бизанен, я 4-5 комментария беҳтарин кунен, битонен падилитса кунен, хирсанд мешем да. 14-ҳам квартираи фурӯширо тамошо кунен. Квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира 5 этаж 42 метри квадратни 8 микрорайон мактаби болаёқати презентира наздиша қарор дорад. шаҳри Хуҷанд 230 000 сомонӣ евролюкс. ремонти просто бомбагӣ 559 ахириш 500 ватсапшон. хонара ба кирпич, яъне ки кирпичи пухтагӣ вардоштанд, яъне ки доми навай, ремонт люкс, зури бад фасон хушрӯ. хоб мактаби болоиқати презентӣ наздикиша ҳастай, саддик ҳастай. маълумоти пурра оиди ами квартира занг занен, тамоми комнатаҳо мега тёпли пол задагӣ, хулас дар хинакӣ гармак мешен, зиндагӣ мекунен. ин ами квартира дарҳол бояд шава савдо карда шава дӯстон. бовар кунен шалпар шидим, медонен чанқа гап задам, 16 минут гап задем баъри шумо. аки шумо лайкора бизанен, дар ами комментария нависен ки шеринар ба пеш. номерако барои реклама, мошин, замин, хонаву квартира, техника, аппарат чизе боша агар 931 07 99 90 ватсап видео кунен, рӯи кунен, рекламаш мекунем ёки сураташон рӯи кунен. зинда бошен. майли хай бачаҳо, то навори баъд.